ҳамада салом алайкум бародарои азиз, як бори дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ ва як хона дорем. Навора боди хатто охира тамошо мекунем дӯстон. Дастгирии моро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавем дӯстон. Ва шахсое ки мошини фурӯшӣ, замин, хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд ва мо равон кунем ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон, бародару фикротонро ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза боша бародару 1000 рубл 148 сомонии тоҷикӣ рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем бародару. Якум мошини фурӯши мо аз ВАЗ 2114 соли барориш 2005 дар кузуфи хетчбек, рангаш боша серебристи, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гуфтае состоянияш нугия, 4 баллони нав дора, акклиматори нав дора, ҳуҷҷатҳо то моҳи октябр ҳаста. ай учёт баробардагиай мошин гуфтае конкретни харидор боша бо арзон мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародару. нархша боша гуфтеса 18000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 121000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо аз Daiwa Nexika соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. мега бародаро ҳуҷҷат дора, то моҳи ноябра фавран фурӯхта мешава. қарор дора мошин мо дар шаҳри Истаравшан бародаро. нархша боша гуфтесай 16000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 107000 рубл. марҳамат шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. сеюм мошини фурӯши мо аз Hyundai Sonata соли барориш 2008 сол дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, объем мотор боша 2, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешава. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародару. нархша боша гуфтестай 45000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 302000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешава. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши мо аз Opel Vectra B соли барориш 1997 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. мошин ҳолаташ хубай, мега мотораш простоя, бензини холияй, аспай мошин гуфтае газа дидагин несай. умуман баллонош қати дискош навай, ҳуҷҷатош 9 моҳи дига ҳастай. камбудиш гуфтае суратда ҳастай бародаро. маълумай қарор дора мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро. срочно фурӯхта мешава. нархша боша гуфтесай 19500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 131000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешава. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо аз BMW C Serie S соли барориш 1999 дар кузуфи седан, рангаш боша серебристи, объем мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, 100% срочно фурӯхта мешава. камбудӣ надора гуфтай. қарор дора мошин дар ноҳияи Турсунзода бародаро. нархша боша гуфтестай 45000 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 302000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши ВАЗ 21099 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳуҷҷатҳои яксола дора, танировкаш 3 моҳи дига ҳастай. акклиматори нав, баллону навай, фавран фурӯхта мешава. харидори аниқ боша гуфтае муомила дора. қарор дора мошин дар шаҳри Ваҳдат бародару. нархша боша гуфтесай 15500 сомонии тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 104000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
мегзарем белони ҳафтум бародаро як хонаи фурӯшӣ дорем. Хонаи фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дорои 5 дархона, 7 сотиқ замин, ду хонаи дигар гуфтаи дар барош ҳастай, обсвет дора, магазин дар барош ҳаст, масҷид ду хона гуфтаи болояй, мактаб дар наздики хона ҳастай, ду тараф раҳ дора, ҳамсояи беҳтарина, хулоса хона камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. Нархи хонаро гуфтесай бародаро $56,000. хеле ки дар раст мебинед хона шароиташ хубай, марҳамат шахсони хонахар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ҳақиқати соҳиби хона дарёфт кунед. ва бародарое ки хонаи фурӯшии замин, мошин доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат ба мо равон кунед. Мо дар наҳори оянда пешкаши харидорон мекунем. ҳаштум мошини фурӯши мо аст Toyota Corolla соли барориш 2006 дар кузуфи седан. объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳош 100% камбудӣ надора. мошин фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Кони Бодом бародаро. нақша бошад гуфтесай 68000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 457000 рубл. марҳамат шахсони харидор. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳо мошини фурӯши Daewoo Nexika соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристи, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор навкадагай, аккумулятори нав дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, сентр замок кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нақша бошад гуфтестай 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 97000 рубл. харидор яъне бошад мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештар ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо аст Opel Astra G соли барориш 1996 дар кузуфи универсал, рангаш бошад сабз, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш 4 баллони нав дора, аккумулятори мошин навай, чихелҳои мошинам навай гуфта срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри нав. нақша бошад гуфтесай бародаро 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 134000 рубл. марҳамат шахсони харидор гуфта алишам мешавад, савдорам мешавад. занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо аст Daewoo Nexika соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дора, камтар гуфтаи мошин расход дора, фавран мефурӯшам. қарор дорад мошин дар ноҳияи Рӯдакӣ бародаро. нақша бошад гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 87000 рубл. марҳамат шахсони харидор. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештара ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо аст ва аз 2115 соли барориш 2001 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объем мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камераи пешқафо дора, айҷош мошин гуфтай гирон мешавад, якум ҷош пусидагӣ надорад, черепахош заводскоя гуфтаи навай варид надорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро. нақша бошад гуфтесай 18000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 104000 рубл. харидор яъне бошад савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор. занг занед ва маълумоти бештар ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши мо ҳаст бародаро ВАЗ 2111 соли барориш 2003 дар кузуфи универсал, рангаш бошад серебристи, объем мотор бошад 1.5, сӯзишворӣ бошад бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Челябинск бародаро. нақша бошад гуфтесай 50000 рубл. гуфтай савдо мешавад, алишам мешавад. ба мошини дар Тоҷикистон буда ба ягон тикко бошад мешавад бародаро. марҳамат шахсони харидор. рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештар ҳақиқати соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, раҳмат ки навори моро то охира тамошо карден. дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш намекунем бародаро. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.